салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи қадамшои сеюф. имрӯз гап мезанем дар бораи се зане ки дар назди тарабхона занозанӣ доштанд. дастгирро фаромӯш накунед, лайк гузоред ва ба ёру дӯстонатон фиристед. мақомоти милитсияи душанбе занозании як гурӯҳ занонеро дар маҳаллаи гипроземи пойтахт таҳқиқ карда посух гуфт. тавре маркази матбуоти раёсати ВКД дар шаҳри Душанбе хабар медиҳад, навори муноқиша ба занозании як гурӯҳ занони ҷавон, ки чандест дар сомонаҳои иҷтимоии интернетӣ чарх мезанад, вокуниши зиёдеро ба миён оварда, ҳамагон аз мақомоти милитсияи пойтахт дархост намуданд, то нафарони гумонбар дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шаванд. тибқи иттилооти манбаъ, дар натиҷаи пешбурди чорабиниҳои дахлдори оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати ВКД дар шаҳри Душанбе муайян карда шуд, ки ҳодисаи мазкур дар назди тарабхонаи Самира, воқеъ дар маҳаллаи Гипроземи, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе содир шудааст. ҳамчунин гумонбарон дар содир намудани ҷиноят авбошӣ шаҳрвандон Қаҳрамонова Зарина Файзиддинова санаи таваллудаш 24 моҳи 11 1996 истиқоматкунандаҳои шаҳри Душанбе, кӯчаи А Фирдавсӣ. Фирӯзаи Маҳмадмусо санаи таваллудаш 31 1998 сокини ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Пахтакор. Тағойбекова Тоҷинисо Намозовна санаи таваллудаш 17 1996 истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Ҷалолиддини Балхӣ дастгир карда шуданд. зимни пурсиш муайян карда шуд, ки номбурдагон санаи 25 декабри соли 2020 тахминан соати 02:00 ҳангоми дар маҳаллаи Гипрозем қарор доштанашон, аз ҳиссиёти авбошӣ тартиботии ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда, шаҳрванд Шукрона Азизулло санаи таваллудаш 00:08 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи А деҳотиро мавриди латукуб қарор доданд. чуноне аз наварии дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр гардида бармеояд, ки гарчанде дар атроф нафарони зиёд муноқишаи ин ҷавонҳоро назора мекарданд, худро бетараф гирифта, барои ором ва аз ҳам ҷудо намудани онҳо кӯшиш накарда, баръакс ҳамчун тамошобин аз занозании номбурдагон лаззат мебурданд, ки ин амали ноҷавонмардонаи атрофиёнро корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ низ маҳкум карданд, менависад маркази матбуоти раёсати ВКД дар шаҳри Душанбе. мегузарем ба хабари дигар. бо ташаббуси раёсати ВКД шаҳри Душанбе ҷиҳати барқарор намудани ҳолати рӯҳиву равонии ноболиғ духтари 10-сола, равоншиносони таҷрибадори пойтахтро ҷалб карда шуданд. эмомалӣ Намозалӣ Хурсандович санаи таваллудаш 7 майи соли 1989 муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе бо иттиҳоди ҳаракатҳои бадахлоқонаи шаҳвонӣ нисбат ба духтарандари 10-солааш дастгир шудааст. хабар медиҳад, раёсати ВКД шаҳри Душанбе ба зидди ӯ бар асоси қисми 4 моддаи 139 Кодекси ҷиноятӣ Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардаанд. ба Эмомалиев ба асоси ин банди қонун то 20 соли зиндон таҳдид мекунад. раёсати ВКД шаҳри Душанбе гуфтааст, ки дар доираи чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд, ки дастгиршуда Эмомалиев марҳила ба марҳила якчанд маротиба аз набудани ҳамсараш истифода бурда, дидаю дониста, ки духтарандараш 10-солааш дар ҳолати оҷиз қарор дорад,
дар манзили истиқоматиаш нисбати охирон ҳаракатҳои дорои хусусияти шаҳвония дошта анҷом дода, бо ин роҳ нафси шаҳмониашро қонеъ намудааст. Намозали Эмомалиев, ки соли 2015 барои саркашӣ аз пардохти алимент маҳкум ба 5 соли зиндон шуда буд, ҳоло дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. раёсати ВКД душанбе гуфт, ки ӯ баъди раҳо аз зиндон дубора издивоҷ карда, аз издивоҷ бо модари кӯдаки ҷабрдида соҳиби 2 фарзанд шудааст. бо ташаббуси раёсати ВКД душанбе ҷиҳати барқарор намудани ҳолатҳои рӯҳиву равонии ноболиғ духтари 10-сола равоншиносони таҷрибадори пойтахт ҷалб карда шудааст. мегузарем ба анҷоми хабарҳо. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки шабакаро дастгирӣ кунед, лайк ва обуна шавем. фикри худтонро ҳатман дар зери навор нависем, ки чунин бадахлоқо, чунин одамон чӣ ҷазо бояд гиранд. ҳатман дар зери навор фикротонро нависем. то наворҳои дигар, худоҳофиз.